салом алейкум бародаро. имрӯз навбати мол будааст. мол овоем ҳамиҷа нигаҳ кайсем. ва ӯ тараф сайронай. айнами мост дайрои сирхов. и тараф ноҳияи лахш сар мешава. ҷиргатоли совиқ ҳам тараф мерава. и тарафаш ноҳияи Тоҷиковод. сари пил тараф Нушоро авқаторкӯҳои Пётри Яган. и дайрои Сирхов, Нокӯҳ, и Гиргонӣ, ине Ҷашҳоид, айҳои ду тараф Ҳисорак, Ҳисорак Воринг, Ясман. ду тараф ҷамоати Ясман мешавад. ҳам кунҷи дара мусофирун. барф агар навҷода дар торикӯ барф. имсолам рӯзи 8-ум як барф зад, овушид. дигар тамом барф назад. ина барфҳои сифед кони ангишти Назарайлоқ. ина иҷа молай. мол чаридайс аст. каҳое ки дравидем фоидаам надоданд. имсол барф назад. каҳам расход нашудааст вапше. бефоида каҳ дравидем да. иҷаш сайрон.